Бародару тюрьмаи Хитои ба фикр мебинем, чи ҷисмон кариб ҳастанд хеле. Сам мешем душмано моро тақдимонам хеле тақдимон. Аллоҳ мададгор. Наздикои мо ҳама дӯст медорем. Салом алайкум бародару. Чиста да Хитоем, да мошини полис. Гирифтар бурдестаимон. Короче говорят, ама сада нами очкира съёмка мекард. Ку очкира ебен қадим. Аму чӣ хела шума бифаҳмонам? Камера дора ку, як каса мепурсида камера кардан, ҳеҷ чиз худаш ҷавобгӯида кашида мешида, ба ҳамин хотир ҷавобгӯида кашидани монанд. Ки баъд ман фаҳмондам, хай ман ман мекунам. Хай 3-4 соат маълум кардан, савол ҷавоб кардан, ҳам хеле гап хабар кардан. Боз сарон додам. Зуриш дар ҷае ки хеле просто тан сар наметавонад. Як ҷое гирифтан бурданат адела ай ҳамун адел бо мегиранд, ба ҳамун ҷо та мебаранд, шикамта сер мекунанд, чизе мақсад дар кор боша ҳал мекунанд. Не ки агар оправдать шидӣ, оправдать шидӣ, хуб оправдать нашинӣ, баъд ё дигар хати рафтор мекунанд. Чизи гуфтеста. О, ниҳо, ниҳо, ниҳо. Ин полисчаки хидма. Чикама, ба хидма овош мегум медама меёрам. Нонш мегум, сигаретш мегум медама меёрам. Сержанта диден погонаша. Ба ҳамин хотир. Парво накунед. Иногда талаб мекунам. Барои шумо мекунам хеле фаромӯш номирали кард. Баъд короче ҳам хеле ҷавобмон додан ба хотире ки оправдать кардем худмона, ягон проблема ай тарафи мо набуд ва одами бегунора ҷошро озод мекунам. Обод бошем бародаро. Ҳама таҳрмат мекунам. Раҳмат барои переживатон, раҳмат барои фикр карданатон. Модари ма дар Хитоя дабари май хирсанда ки бачашам дабар шад. Негативно қабул накунем, правильно бифаҳмем ва клипи нави мара интизор бошен рӯзҳои асали ма тати май ужин кунӣ рафтем, если чо. Бародаро, дар дастои пари ожангш бимбарам, очам созан асланиш. Бисёриёт мегӯяд очата ғам метӣ. Ғам наметӣ ма. Ма просто хай. Тенҷаяма короче. Рядом мама.